дуруд ҳаводорон ва тамошобинони ҳамешагии барномаҳои шабакаи Баҳористон. Барномаи навбати ифтихор аст манзури шумо ва чӣ гуне ки шумо медонед. Албатта мо дар ҳар барнома наврасеро муаррифӣ мекунем ки воқеан ҳам дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ муваффақ гаштааст. Ва бовар дорем ки қаҳрамони барномаи навбатии мо низ бо дастовардҳои худ шуморо қонеъ мекунад. Баъд аз чанд лаҳза қаҳрамони барномаи имрӯзаи ифтихорро барои шумо муаррифӣ мекунем. Бо мо бошед. қаҳрамони барномаи навбатии ифтихор хонандае ки воқеан ҳам тавонистааст ба дастовардҳои зиёд ноил гардад ва ҳамзамон қаҳрамони навбатии мо дар литсей барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Душанбе таҳсил мекунад ва сазовори мақомҳои назаррас дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аст. Албатта аз фанни биология. Салом алейкум, хуш омадед ба барнома. Раҳмат. Бисёр шодем ки дар барномаи навбатии ифтихор иштирок доред ва шумо яке аз нафарони хушбахт ҳастед ки дастовардҳои шуморо албатта мо имрӯз ба тамошобинон ва ҳамсолонатон муаррифӣ мекунем. Хуб, сарвал мехостем бифаҳмем ки чӣ сабаб шуд шумо махсус фанни биологияро интихоб кардед? Дар синфи ҳаштӣ мо олимпиада доштем ки моро ба чанд нуқтаҳои илм тақсим кардан, ки ман дар он ба дастаи олимпиадаи биология дохил шудам ва биология ин хеле илми ҷазоб ҳаст, ки ман ба хеле махкул мебошад ва барои ҳамин ман онро интихоб кардам. Саломат бошед. Аз хурдӣ то он замоне ки масалан дар синфи 8 тақсимот шурӯъ шуд ва шумо махсусан гурӯҳи биологияро интихоб кардед, то синфи 8 кадом фанро хуб мехондед, дӯст медоштед? Ман фанҳои математикаро ва забони англисӣ ва намиширо дӯст медоштам ва ҳамин замон дар синфи 5 ҳам биология ман ба махкул буд. Саломат бошед. Ва тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки қаҳрамони барномаи навбатии мо Назира донандаи хуби се забон аст: забони олмонӣ, русӣ ва забони англисӣ, ва бо ин се забон хуб метавонад ки муошират бикунад. Хуб, бармегардем сари иштирокатон дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ, шаҳри, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ. Акнун мехостем бифаҳмем ки шумо дар кадом олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ ва шаҳрӣ иштирок намудед? Соли 2019 дар олимпиадаи ноҳиявӣ иштирок карда, дар он соҳиби ҷои дуюм гаштам ва ҳам соли 2020 дар олимпиадаи ноҳиявӣ аз фанни биология иштирок карда, дар он соҳиби ҷои аввал гаштам, ки дар он ҷо хонандагони хеле болои қад иштирок карда ва аз байни онҳо ман пирӯз шудам. Саломат бошед. Ва дар олимпиадаҳои сатҳи шаҳрӣ чӣ? Дар олимпиадаҳои сатҳи шаҳрӣ ҳам иштирок карда, соли 2019 сеюм ҷо ва соли 2020 дуюм ҷо ишғол кардам. Олимпиадаҳо хеле шавқовар гузаронида шуда буданд. Аз байни хонандагон мо ҳам тавонистем ки сазовори ҷойҳои намоён гардем. Саломат бошед, беҳтарин. Хуб, мехостем бифаҳмем ки аз интихоби шумо падару модар розиянд? Масалан, шумо фанни биологияро интихоб кардед ва аллакай дар чандин сабқатҳо иштирок намудед. Падару модар зид нестанд ки шумо махсус биологияро интихоб кардед? Не, падару модар маро хеле дастгирӣ мекунанд ва мехоҳанд ки ман ҳамин илмро хонам ва маълумот аз он гирам. Беҳтарин. То ин замон шумо ҳисоб кардед ки чанд диплому ифтихорномаҳоро ба даст овардед? Шумораи медал ва ифтихорномаҳои ман тақрибан ба 20 адад мерасад. Саломат бошед. Ба фикри шумо иштирок дар олимпиада, шумо ки ҳамчун як хонанда хуб дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалии ҷумҳуриявӣ иштирок мекунед, ҳамчун як хонанда ҳамин олимпиадаҳо ба худи шумо чӣ медиҳад? Ин олимпиадаҳо хеле шавқовар буда ва дар онҳо иштирок кардан ба ман бисёр маълумот мебиёрад ва ман хатогиҳои худро фаҳмида онҳоро ислоҳ мекунам. Беҳтарин. Метавонед як хатогии худро ҳангоми иштирок дар олимпиадаҳо ба тамошобинон бигӯед ки дар вақти иштирок шояд шумо доим ба ягон хатогӣ роҳ медиҳед ё не? Дар вақти иштирок ҳаяҷон бисёр мешавад, ки он метавонад маро ба ягон хатоӣ расонад ва ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам ки ҳангоми иштирок дар олимпиадаҳо ба ҳаяҷонро надиҳанд ва сарбаландона имтиҳони худро супоранд. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Чӣ гуна ки мо медонем, шумо соли 2019 дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ
که از فن بیولوژی در شهر ایسار دویر گردید اشتراک نمودید و سزاوار جوی دوم گشتید. میخواستیم بفهمیم که با این المپیاد شما چگونه راه یافتید؟ کی با شما کمک کرد؟ با من معلم ها کمک کردن و با من درس دادن. با هم ما بسیار کتاب های خیلی خوب داشتیم که با آنها ما تیاری دیده با المپیاد راحت گرفتیم و در آنجا پیروز گشتیم. سال 2019 در المپیاد جمهوری اشتراک کردم. اشتراکچی‌ها از همه ولایت ها و شهرها در شهر ایسار جمع شده بودند. المپیاد نه آنقدر قین بود ولی بسیار آدم بودند که جا گرفتن قین بود. یکی ما در آنجا پیروز گشتیم. رقابت چگونه بود مثلا میون شما و دیگر خوانندگان؟ خوانندگان در آنجا خیلی بسیار بودند. نگاه نکرده به دشواری که جا گرفتن قیم بود من سزاواری جای دوم گشتم. بهترین. وقتی که شما در المپیادها اشتراک میکنید سزاوار جا میگردید. خب در لیسه در آنجا که شما تحصیل میکنید شما رو چگونه قدردانی میکنند؟ معلم ها و دیگر خوانندگان خیلی قدردانی میکنند و در صحبت پگاه روزی ما را با دیگر خوانندگان شناس کرده با آنها ما نمونه میشویم. شما که علاقه در صنف دهم تحصیل میکنید و من فکر میکنم که در انتخاب دوست شما نیز بسیار هوشیار و زیرک هستید. اکنون میخواستیم بفهمیم که از نگاه نظر شما شخص چگونه دوست جانی رو باید انتخاب کند؟ دوست جانی باید در همه باید زیرک باشد و بسیار کتابدان و کتابخوان باشد و در این حالت بینی که در او برای تو یاردم میرساند و برای خواندن تو هم پیشرفت میکند. از این معلوم میشود که آن دوست جانی تو بوده میتواند. و من هم در لیسه دوگانه جانی دارم که نامش رنا می باشد. سلام باشین. یعنی رنا در همه حالت‌ها با شما کمک میکند و اون چیزی که شما با قول نمیفهمید از اون میپرسید و او از شما میپرسد همین است. بله. سلام باشین. تشکر برای شما. тамошобинони гиромӣ идомаи барномаи ифтихорро аз шабакаи баҳористон тамошо намуда истодаед ва қаҳрамони барномаи навбатии мо назира акрамзода шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба барномаи навбатиамон ва бинандагони азиз доир ба иштироки қаҳрамони барнома дар олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳонӣ ҳарф мезанем ва ёдрас мешавем шумо дар соли 2019 дар олимпиадаи байналмилалие ки дар қатар доир гардид иштирок намудед ва аммо ягон ҷоро ба даст наовардед, яъне соҳиби ягон мақом нагаштед ва мехостем бифаҳмем ки сабаб дар чӣ буд? соли 2019 дар ин олимпиада ман иштирок кардам ва аммо пирӯз нашудам, чунки ин якум бори ман буд ки дар олимпиадаи байналмилалӣ иштирок кардам ва бетаҷриба будам ва ҳам иштирокам ба тайёрӣ ҳам خیلی خوب نبود و همین سبب شده که من در آنجا جا نگرفتم. اما من رفت داده نشدم و جای افتخاری هم خوب بود و اشتراک هم خودش غلبه می باشد. سلامت باشین. تشکر برای شما. و البته چگونه که ما آگاهی یافتیم شما با نمادهای گوناگون ورزش نیز کم کم توجه دارید و دوچرخه سواری را دوست می دارید. برای چی محض دوچرخه سواری؟ وقتی که در آینه نیلگون چند خیل ورزش رو تماشا میکنم با من ورزش دوچرخه رانی خیلی خوب پسند آمد. آن را من یاد گرفته دوچرخه رانی میکنم. سلامت باشین. مناسبت شما با همسنفان و آموزگاران در لیسه چگونه است؟ خیلی خوب می باشد و من بسیار معلم های خوب دارم و هم خوانندگان لیسه ما خیلی خوب می باشند و دستگیری میکنند در المپیاده ها. بینندگان عزیز در مورد قهرمان برنامه ما یک سوژه را آماده کردیم. این از سوژه آماده نموده رو تماشا میکنیم و دوباره برمیگردیم صحبت رو ادامه میدهیم. با ما باشید. назира акрамзода ҳоло дар синфи даҳум таҳсил мекунад ва то ин вақт ӯ дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ шаҳри ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ худро санҷида муваффақ гаштааст. қаҳрамони мо дар литсей барои хонандагони болоёқат дар шаҳри душанбе дар рӯйхати хонандагони беҳтарин қарор дорад ва ҳамеша дар назди худ як мақсад дорад: дар олимпиадаҳо ман бояд дастболо шавам. ин дастовардҳо роҳи қаҳрамони барномаамонро кушод ва инак ӯ яке аз иштирокчиёни фаъоли олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳонӣ аст.
ғайр аз фани биология, Назира ҳамзамон ба фанҳои математика ва геометрия таваҷҷуҳи зиёд дорад. ҳамзамон забонҳои англисӣ, олмонӣ ва русиро хуб медонад ва метавонад бемамнуният ҳарф занад. Машғулиятҳои гуногунро меписандад. ҳамзамон ӯ дучархасавориро хеле зиёд дӯст медорад. умед дорем дастовардҳои ӯ дар оянда барои омода намудани барномаи навбатии ифтихор мусоидат мекунад. шумо идомаи барномаи ифтихорро аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед. Аз сабаби пандемия, яъне COVID-19, хонандагони литсейҳо натавонистанд ки ба ини он мамлакат сафар кунанд ва дар олимпиадаҳо иштирок намоянд. Аммо ин олимпиадаҳо ба таври онлайн сурат гирифт ва тамошобинони азиз, қаҳрамони барномаи мо соли 2019 дар олимпиадаи байналмилалӣ ки дар Лондон доир гардид иштирок намуд ва аз худи қаҳрамон мехоҳем пурсон шавем ки мақоми чандумро гирифт ба ин олимпиада чӣ гуна доир гардид? Ман дар ин олимпиада 3 маротиба иштирок кардам. Соли 2019 ҷои ифтихорӣ, соли 2020 ҷои сеюм ва соли 2021 ҷои дуюмро ишғол кардам. Дар ин олимпиада зиёда аз 40 давлат иштирок мекарданд ва олимпиада хеле душвор буд. Дар он саволҳои хеле душворам мепурсиданд ки на танҳо биологияро дар бар доштанд ва ту бояд ҳам мантиқ ва математикаро истифода бурда ин саволҳоро ҳал кунӣ. шумо ба чанд савол ҷавоби дуруст гардонидед? Дар охирон олимпиадае ки ман ҷои дуюм гардидам, дар он ҷо аз 100% саволҳо 60%-ашро ҷавоб додам ва ҷои дуюм гирифтам. бале, яъне дар соли 2019 шумо мақоми ифтихориро ба даст овардед, дар соли 2020 ҷои сеюм ва дар соли 2021 ҷои дуюм. ва умед дорем тамошобинони азиз, қаҳрамони мо дар соли 2022 дар ин олимпиада иштирок мекунад ва сазовори ҷои аввал мегардад. ман барои шумо муваффақият мехоҳам. хуб, саволи дигар мехостем бифаҳмем ки иштирок дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ аз сатҳи ҷумҳуриявӣ чӣ фарқ доранд? олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ мо бисёртар саволҳое ки ба илмҳое ки нав кашф шуда истодаанд, биотехнология, биоинформатика, ин хел саволҳои нав дорем ва ҷумҳуриявӣ мо бисёртар саволҳо аз ботаника, зоология ва анатомияи одам саволҳо мебиёянд. беҳтарин. вале агар ту бисёр хонда бошӣ ва ҳамаи маълумотро дошта бошӣ, ин олимпиадаҳо душвор нестанд. он ҷое ки шумо таҳсил мекунед, хонандаи беҳтаринро чӣ гуна муайян мекунанд? дар литсей мо имтиҳон месупорем ва аз байни онҳо беҳтаринҳоро интихоб карда ба олимпиадаҳо мефурсонанд. яъне ба олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ? ба олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ мефурсонанд. саломат бошед. шумо ки аз фани биология албатта муваффақ шудед ва ба чандин дастовардҳо низ ноил гаштед ва маҳсули заҳмати шумо дар назди мо ҳаст. мехостем бифаҳмем, метавонед чанд олими сатҳи ҷаҳониро номбар кунед, албатта аз фани биология? аз фани биология, аз генетика олими маҳшуртарин Игригор Мендел мебошад ки падари генетика мебошад ва дигар аз он Чарлз Дарвин ки соли 1859 китобе навист ки дар он дар бораи эволюсияи ҷаҳон нақл карда мешавад ва дигар аз он Томас Тханд Морган мебошад ки соли 1914 ва кашфиёт кардагӣ буд ва ҳам он аз генетика мебошад. дигаре аз он Роберт Гук мебошад ки ӯ якум микроскоперо сохта буд ки ӯро соли 1665 сохтагӣ буд. яке аз олимҳои дигар Вилиам Гарвей мебошад ки ӯ соли 1654 хунгардии одамро кашф кардагӣ буд ва дигар аз онҳо мебошад. яъне шумораи зиёди олимонро шумо медонед ва номбар кардан мумкин аст. фани биология чӣ нозукӣ дорад? чӣ масалан хусусиятҳои ҷолиб дорад? биология ин на танҳо як фан аст, ин як илми калон мебошад ки дар он дигар фанҳо ҳам дохил мебошанд. якчанде аз онҳо эволюция, генетика, ботаника, зоология, биотехнология, биоинженерия ва селекция мебошанд ва чандин дигарҳо. ин илм хеле маълумоти зиёд дорад ва
از خوانندگان میپرسد که آنها را همش را از خود کنند و این خیلی علمی جالب می باشد و هر آدمی که این علم را انتخاب میکند باید بسیارتر خواند و همه معلومات را از خود کند. саломат бошед. оё аз ин фан шумо ягон таҷриба гузарондед то ҳол ё не? بله ما از این فن تجربه های بسیار میگذارونیم و در لیسه ما لابراتوری داریم که ما در آنجا کار میکنیم و بسیار تجربه های خیلی جالب را میگذارونیم. барои мисол охирин таҷрибае ки шумо гузарондед кадом буд? آخرین تجربه من با شوش های گوسفند می باشد که ما در آنجا کار کردن شوش را گذاشته بودیم و آن را از خود کردیم. ва бинандагони азиз, қаҳрамони барномаи мо дар чандин олимпиадаҳои сатҳи байналмилалии дигар иштирок намуданд ва яке аз онҳо ин соли 2020 дар олимпиадаи ҷаҳонӣ ки дар Қазоқистон доир гардид. Шумо иштирок намудед ва ҷои дуюмро сазовор гаштед. акнун мехостем дар мавриди ин олимпиада ба тамошобинони мо маълумот диҳед. در المپیاد NBA هم اشتراک کرده در آن جای دوم گرفتم. این المپیاد را ما هم آنلاین سپردگی بودیم و این المپیاد بسیارتر المپیادی درباره ژنتیکا می باشد و سوالهای ژنتیکا در آن خیلی زیاد می باشند. منطق را استفاده برده آنها را باید حل کنیم. саломат бошед. масалан яке аз саволҳои ҷолиби ки шумо дар олимпиада бо он вохӯрдед метавонед ба тамошобинон бигӯед ки чӣ гуна саволҳо ҳастанд он саволҳо? یکی از آخرین سوالهایی که من در المپیاد حل کرده بودم این درباره فشار خون می باشد که تو در آنجا باید فشار خون آدم و چند لیتر خون در آدم میگردد باید حل کنی و جواب آن را نویسی. ва шумо ба ин посухи дуруст гардонидед? بله در خونگردی آدم 5 لیتر خون میگردد. در آدمی که سالم می باشد و 70 کیلوگرم وزن دارد 5 لیتر خون میگردد. саломат бошед. тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки қаҳрамони барномаи мо аллакай соҳиби дипломам ҳаст ва ҳоло мехоҳам қайд намоям ки чӣ гуна қаҳрамони мо тавонист ки соҳиби ин диплом шавад. хуб, дипломи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон дараҷаи 3, озмуни шаҳрӣ миёни хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, литсей ва гимназияҳои шаҳри Душанбе дар соҳаи илмҳои дақиқ, техника, табиӣ ва риёзӣ. ва ҳамзамон ин диплом барои дарёфти ҷоми Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон пешбинӣ шудааст ва Назира Акрамзода қаҳрамони мо тавонистааст ки соҳиби чунин диплом гардад. хуб, ман бовар дорам ки ҳар як хонандае ки дар ин ё он олимпиадаҳо иштирок мекунад метавонад ба чунин дастовардҳо ноил гардад. албатта бевосита бо заҳмату талош пайваста омӯхтан шумо метавонед ки муваффақиятҳои нав ба навро ба даст оред. хуб, дар оянда шумо бояд дар кадом олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок кунед? در آینده من میخواهم در المپیادهای BBO با یک بار دیگر اشتراک کنم و در المپیادهای IBO هم اشتراک کرده میخواهم. саломат бошед. ба ҳамсолонатон чӣ тавсия медиҳед шумо? به همسالم توصیه می‌دهم که علم‌های دقیق و ریاضی را بسیارتر به این علم‌ها مشغول شوند که آنها خیلی شفق‌آور می‌باشند و آنها برای شما بسیار معلومات‌های جالب را پیشنهاد می‌کنند. تشکر барои шумо, барои иштирокатон ҷаҳонӣ сипос ва мо бовар дорем ки албатта дар ҳар олимпиадае ки шумо минбаъд иштирок мекунед сазовори мақомҳои назаррас мегардед ва умед дорем ки бо дастовардҳои нав ба наватон боз дар оянда яке аз қаҳрамони дигари барномаи ифтихор хоҳед буд. бинандагони азиз, ин буд шумораи навбати ифтихор ва бовар дорем ки боз тавонистем як қаҳрамони дигар, як иштирокчии олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳониро барои шумо муаррифӣ намоем. умед дорем ки чунин хонандагон дар кишвари мо зиёд аст ва агар шумо низ соҳиби чунин дастовардҳо ҳастед, пас метавонед яке аз иштирокчии барномаи ифтихор бошед. суроғаи мо кӯчаи Шероз 31, телевизиони Баҳористон ва бо рақамҳое ки дар экранҳои худ мебинед метавонед бо мо дар тамос бошед. то барномаи баъдӣ хонаобод ва сарбаланд бошед. хайр.